من مادر یعنی دو تا فرزند شمس و قمر. یک کشتن بتون موقعی میخوام که زبان انگلیسی را و روسی را یاد گیرم ولی راستن ایرم بلنده ملیسا میشم бахшида ба рӯзи байналмилалии кӯдакон мо хабарнигорони сомонаи таҷикистан таймс ба маркази миллии тавонбахшии кӯдакони маъюби чорбоғ ки дар ноҳияи варзоб воқеъ аст дида намудем. дар маркази мазкур беш аз 600 нафар беморони фалаҷи майнаи сар рӯҳӣ ва дигар намуди беморон табобат мегиранд. тавре кормандони ин марказ изҳор намуданд сабаби ба чунин беморӣ гирифтор шудани кӯдакон гуногунанд ва яке аз онҳо ин никоҳи хешутаборист. дар ин марказ мо хабарнигорон танҳо тавонистем аз шӯъбаи сеюм дида намоем. дар ин шӯъба беш аз 30 нафар кӯдакони бемор ҳамроҳи модаронашон табобат мегиранд. шамсу қамар дугоникҳое мебошанд ки тӯли 2 сол аст дар ин ҷо табобат мегиранд. همین قمرجان ما گپ زده نمیتونست. حساب یکم بار آوردیم دیوم بارش ده گپ زن شده است. سبب معیوبیش از کسل فلج. خدا خواست فوی ما ورزشکاری مشهور شوم 4 کس را زیارت کن مادر و پدر خویشان دوستان مریضان 4 چیز کش خوب است کم خدا خوردم کم خوابیدم تنبلی بسیار سخن کردم. илоҷи воқеа пеш аз вуқӯъ аст. пеш аз оне ки навхонадорон ба ҳаёти мустақил қадам мегузоранд сари вақт бояд дарк кунанд ки никоҳи хешутаборӣ чӣ оқибат дорад. тавре мо дар боло зикр кардем ин яке аз омилҳои ба чунин беморӣ гирифтор шудани кӯдакон аст. сабабҳои дигар низ ҷой доранд. ин даст ба худтабобаткунӣ задан ҳангоми дарёфти нуқс дар кӯдак ба мутахассисони касбӣ муроҷиат накардан умуман таваҷҷӯҳ зоҳир накардан ба кӯдакон аст. мо дар ин рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон ҳамаи кӯдаконро бо ин ид табрик намуда барояшон тансиҳатӣ орзумандем.